саёд шавҳари фарида бо гузашти 1 моҳ аз марги мармӯзи ҳамсари обистанаш ба худ наомадааст. ҳамакнун тарбияи 3 фарзанд ба танҳоӣ ба душаш афтодааст ва баъзан ба пурсишҳои кӯдаконаш дар бораи куҷо будани модар посухе дода наметавонад. фарида шарипова сокини 30-солаи ин ноҳия 1 моҳ пеш пас аз 1 соати рафтан ба зоишгоҳ фавтид. табибон гуфтанд ӯ бемории васеъ шудани рагҳои пой дошт ва ин метавонад ба дил таъсир гузорад. аммо пайвандонаш ба ин розӣ нестанд ва мегӯянд пизишкон ба ӯ доруе додаанд ки ба ҳамли зудтар мусоидат мекунад. باید در اصل هر یک آدم مثل معامله همه شوی کنم با داروخط تیار بود. معلوم بود که وای یک بار این نظری اپتیک گذشتگی بود برای که پیلوس کدگی بود مینوس کدگی بود. волидони фарида дар марги ӯ ва тифли батнаш духтурони навбатдорро муқассир медонанд ки бидуни ҳеҷ ташхису бемории ҷиддие ба ӯ дору рехтанд. аммо пизишки навбатдор шархия мирзоева дар як суҳбати кӯтоҳи ҳузурӣ гуфт дар ин бора замоне суҳбат мекунад ки ҷасад колбатшикофӣ шуда сабаби марг маълум шавад. ҳоло ин хонавода интизори дархости додситонӣ ҳастанд то ҷасадро колбатшикофӣ карда сабаби марги ӯро муайян кунанд. мо ростига аввал нафаҳмидем ки ай чӣ мурдагиай мо хиёл ки тавлид карда натонисту мурдагиай. баъд ё гуфтанд ки ай дастош хун рафтестай ай даҳа бинӣ хун рафтестай и тамам тавлид кардагӣ нестай и капел мондагиай ида ира баъд мо фаҳмидем ки баъд фаҳмидам ба ман прокуратура рафтам. ман гуфтам хай во гуфтам бо ҳам одам маълуме ки якам одаме нестай ки дарё арз кардагиай прокурора. падари фарида мегӯяд ин талошҳояш ба он хотир аст ки чунин ҳодисаҳо ба хонаводаҳои дигар рух надиҳанд. ҳоло мо дар назди таваллудхонаи марказии ноҳияи файзобод қарор дорем. айнан дар таваллудхонае ки 1 моҳи пеш зане бо номи фарида шарипова дар ҳамин таваллудхона ҳангоми зоиш ҳам худаш вафтид ва ҳам тифли батнаш. вале дар суҳбат бо мо касе аз раҳбарони ин таваллудхона ҳозир нашуд суҳбат кунад ва ҳодисаро шарҳ диҳад. дар пайи марги ин зани ҳомила 2 пизишки маркази саломатии ноҳия низ дар ростои барканор шудан аз вазифа қарор доранд. ба гуфтаи худи ин табибон муовини вазири тандурустӣ якеро бо баҳонаи анҷоми муҳлати кор дар вазифаи раҳбари маркази модару кӯдак ва дуюмиро барои ғайриихтисос кор карданаш ба ҳайси муовин дар ин идора шифоҳӣ аз кор рондааст. دست بری پیش کردم گفتم معلمه جان ببخشید من وظیفه را نخریدم پول ندادم نخریدم مرا کالکتیوم اتفاق کسب مرا انتخاب نمودن که تا زنای حامله بی صاحب نمانند. табибон ҳанӯз фармони аз кор рафтанро дар даст нагирифтаанд. вазорати тандурустии тоҷикистон бо гузашти 5 рӯз аз ирсоли номаи расмӣ ба суолҳои радиои озодӣ дар робита ба ин ҳодиса посух надодааст. бино ба омори созмони ҷаҳонии беҳдошт дар тоҷикистон аз миёни ҳар 100 000 модар ҳангоми таваллуд 24 нафар вафот мекунанд.